хабарҳои иқтисодӣ 26 январ дар Паём ТВ. дар Тоҷикистон қарзгирии шаҳрвандону соҳибкорон аз муассисаҳои молиявӣ дар давоми 12 моҳи соли гузашта ба андозаи садҳо миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. Бонкҳо ба соҳибкорон ва аҳолӣ дар Тоҷикистон наздик ба 14,5 миллиард сомонӣ қарз доданд. дар ин бора Бонки Миллии Тоҷикистон хабар дода, ҳаҷми қарзи додашударо нисбат ба соли 2021 700 миллион сомонӣ зиёд арзёбӣ кардааст. дар соли 2022 дар шаҳри Душанбе 708 иншооти сохтмонӣ амалӣ карда шуд. ғайр аз ин, дар давоми сол дар пойтахт 16,3 километр роҳ сохта шуд. дар ин бора Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳр хабар дода гуфта, ки сохтмони 14 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 8 муассисаи тандурустӣ, 74 корхонаи саноатӣ, 11 бинои маъмурӣ, 23 бинои баландошёна, 28 иншооти инфрасохторӣ ва 8 иншооти варзишӣ ба анҷом расонида шудааст. дар натиҷа зиёда аз 2000 ҷойи нави кор ба вуҷуд оварда шудааст. ҳукумати Тоҷикистон қасд дорад зерсохтори истеҳсолоти маҳсулоти нафтии худро навсозии муҷаҳҳаз намуда, ҳамчунин аз худкунии конҳои навро тақвият бахшад. дар ин бора дар ҳисоботи энержии Бонки Осиёи рушд гуфта мешавад. таъкид мегардад, ки истихроҷи нафти дохилӣ дар ҷумҳурӣ хеле ночиз буда, дар соли 2022 тақрибан 25 000 тоннаро ташкил додааст. муаллифони гузориш менависанд, ки дар ҷумҳурӣ 2 корхонаи коркарди нафт мавҷуд аст, ки иқтидори умумии онҳо дар як сол 150 000 тоннаро ташкил медиҳад. бино ба маълумоти Агентии омори ҷумҳурии Тоҷикистон, дар соли 2022 дар Тоҷикистон ҳамагӣ 510 тонна бензин, 4000 тонна сӯзишвории дизелӣ, 5100 тонна мазут, 32 000 тонна битум истеҳсол шудааст. шӯрои уламои донишгоҳи байналмилалии Ал-Азҳари Миср дар вокуниш ба беҳурматии Қуръони Карим дар Нидерланд ва Шветсия дирӯз 25 январ аз шаҳрвандони ҷаҳони араб ва мусалмонон хост, то тамоми маҳсулоти Шветсия ва колоҳои Нидерландро байкот карда, дар ҳимоят аз Қуръони Карим мавзеи қавӣ ва воҳид иттихоз кунанд. аз харидории маҳсулоти ин ду кишвар худдорӣ кунанд. ин иқдом дар ҳоле сурат гирифт, ки Расмус Палудан, роҳбари ҳизби ифротии сахтгир, рӯзи шанбе 21 январ дар назди сафорати Туркия дар Стокгольм зимни баргузории як ҳамоиши эътирозӣ алайҳи сиёсати муҳоҷират нусхаи китоби Қуръонро оташ зад. ин амали ифротгароёна ва тавтияталабонаи сиёсатмадорони даниятабори Шветсия боиси хашми мусалмонони тамоми ҷаҳон гашт. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 26 январ эълон кард. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомонӣ ва 80 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1028 сомонӣ ва 3 дирам арзёбӣ кард. Бонки Миллие қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1117 сомонӣ ва 47 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унси тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1949 доллару 53 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 86 доллару 54 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Оли Нью-Йорк 80 доллару 62 сент муомила шуд.